мушакҳо ҷузъи узви бадани инсон ва ҳайвонот буда, аз бофтаҳо ба вуҷуд омадаанд. бофтаи мушак дорои сохтори мураккаби ҳуҷайраҳои миоситӣ ва мембрана буда, бо эндемизиум, ки бастаҳои алоҳидаи мушакҳоро ташкил медиҳад, дар якҷоягӣ барои муҳофизати бадан хизмат мекунанд. мушакҳои бадани инсонро ба намуди скелетӣ, ҳамвор ва дил тақсим кардан мумкин аст. дар навбати аввал нави скелетии мушакҳо ба устухони скелет часпидаанд. дар намуди дуюм он рахдор буда, дар зери микроскоп намоён аст. ба ин гурӯҳ мушакҳои сар, дасту пой ва бадан дохил мешаванд. ҳаракатҳои мушакҳо худсарона буда, шахс метавонад онҳоро идора намояд. мушакҳои ҳамвор қисми узвҳои дохилии рӯдаҳо, масона, девораҳои рагҳо ва дил мебошанд. инчунин гурӯҳи мушакҳо маҷмӯаи анатомӣ буда, аз якчанд қисмат иборатанд ва вазифаи муҳаррик ё ҳаракатро иҷро мекунанд. аз рӯи шаклашон мушакҳо мешаванд мушакҳои дароз, кӯтоҳ, паҳн, гирд, тоқпар, ҷуфтпар, бисёрпар, дандоншакл, ҳалқашакл, ленташакл. аз рӯи пайдоиш мешаванд сода, аз рӯи пайдоиш ин мешаванд мушакҳои сода паршакланд. аз рӯи ҷойгиршавиашон сатҳӣ, чуқур, берунӣ, дохилӣ, паҳлӯӣ, миёнагӣ. нисбат ба бандҳо якбанда, дубанда, бисёрбанда мешаванд. мана дар ин ҷо шумо чиро мебинед, ин мушаки чи аст? Аз ҳама сода мушаки душакл аст. инҷа ба мушаки дусара нишон дода шудааст. инҷа ба мушаки ду шикамчадор нишон дода шудааст. дар ин ҷо мушаки ленташакл ё ки дар баъзе адабиётҳо оварда шудааст бисёр шикамчадор. дар ин ҷо мушаки ҷуфтпар, яъне ки аз ду тараф дорад нахҳои мушакӣ, ва дар ин ҷо мушаки тоқпар омада шудааст. мушакҳо як нави бофта ҳастанд, ки ҳамчун муҳаррик организм ва узвҳои алоҳидаи баданро ба ҳаракат меоранд. онҳо рахрах ва суфта мешаванд. ба мушакҳои рахрах қариб ҳамаи бофтаҳои устухонҳои скелет мансубанд. онҳо ҳаракати бадан, кори дасту пой ва сутунмуҳра, хоидану фурӯбурдани хӯрок ва ғайраро таъмин менамоянд. мушакҳои рахрах аз нахҳои мушакӣ иборатанд ва дар таркиби ин нахҳо миофибрилҳо вуҷуд доранд. дар бадани инсон намудҳои гуногуни мушакҳои тақсимотӣ низ мавҷуданд. баъзе мушакҳо, аз ҷумла мушаки битсепсҳои китф, ки мушаки калони китф ба шумор меравад, дар зери пӯст намоён буда, дорои ду шакли мушакҳои ҳамвор ва мушакҳои рахдор мебошад. мушакҳои ҳамвор хеле содаанд ва барои ҳаракатҳои ғайриихтиёрӣ ба монанди ҳаракати рӯда масъуланд. мушакҳои рахдор аз мушакҳои ҳамвор дида сохтори мураккабтар доранд. онҳо ёрирасон буда, аз фасия, ки мушакҳои алоҳида ва тамоми гурӯҳҳои онҳоро аз берун муҳофизат мекунанд, иборатанд. ба дастгоҳи иловагии мушакҳо асосан дохил мешавад ин фассияҳо, яъне ки ҳар як банчаи мушакӣ бо мана ин пардаи фассия, мана ҳар якташ аз якташ бо пардаи фассиявӣ чӣ кор карда шудааст? ҷудо карда шудааст. ва ҳар як ҳамон банчаи мушакӣ дорои аз ҳуҷайраи мушак ин миоситҳо ҳастанд, ки ҳар як миосит, ҳар як ҳамин банча бо рагҳои хунгард ва бо асабҳо бисёр хуб таъминанд. ва боз ба қисми ёридиҳанда ин маҳбалҳои тағоякӣ ҳам дохил мешаванд. дар ин ҷо дар буриши кундалангӣ нишон дода шудааст. миозин сафедаи асосии мушакҳо буда, дар таркиби онҳо 65% ин мавод мавҷуд аст. молекулаҳо аз ду занҷираи полипептидӣ иборатанд, ки ҳар кадоми онҳо дорои зиёда аз 2000 аминокислотаҳо мебошанд. инчунин актомиозин маҷмӯаи сафедае мебошад, ки аз актин ва миозин иборат аст. дар шароити физиологӣ актомиозин нахҳоеро ба вуҷуд меорад, ки бо тартиби муайян ҷойгиранд. қисмҳои фибриллярии молекулаҳои миозин, ки дар як баста ҷамъ шудаанд, риштаи ғафси мушакҳоро ташкил медиҳанд.
молекулаҳои актин бо занҷирҳои дароз пайваст буда, ду занҷире ки дар атрофи ҳамдигар мисли спирал печонида шудаанд, риштаи борикро ташкил медиҳанд. риштаҳои борику ғафс паҳлӯи ҳам ташаккул ёфтаанд, ки ҳар як риштаи борики онро 3 риштаи ғафс печонида, ҳар як риштаи ғафсро бошад 6 риштаи борики дигар иҳота мекунанд. Инчунин бофтаи мушакҳо аз об, сафедаҳо ва миқдори каме дигар моддаҳо аз қабили гликоген, липидҳо, моддаҳои экстрактивии нитрогендор, намакҳои кислотаҳои органикӣ ва ғайриорганикӣ иборатанд. миқдори об дар бофтаҳои мушаки бадан 72 то 80% массаи умумиро ташкил медиҳад. мушакҳоро рагҳои хун ва торҳои ҳассоси асаб фаро гирифтаанд. аз таъсири импулсҳо онҳо кашиш хӯрда, фаъолияти кори ҳамаи баданро иҷро мекунанд. кашишҳои сусте ки хастагиро ба вуҷуд намеоранд, тонуси мушакӣ ном доранд. бо ёрии он бадани инсон дар вазъи муайян қарор гирифта, энергияи заруриро барои кори механикии мушакҳо аз таҷзияи кислотаҳои аденозинтрифосфат ҷудо мекунад. асосан бофтаи мушакӣ дорои 3 хусусият аст. хусусияти баҳаяҷоноӣ, яъне ки ба таҳрик омадан, хусусияти ҳаяҷонро аз худ гузарондан ва хусусияти кашишхӯрӣ. барои ҳамин аз ҳама хусусияти асосии бофтаи мушакӣ ин хусусияти кашишхӯрӣ он мебошад, яъне ки онҳо кашиш мехӯранд. вақте ки мушакҳо кашиш мехӯранд, яъне ки мо қобилияти ҳаракаткуниро пайдо мекунем. дар вақти ҳаракат кардани ду гурӯҳи ба ҳам муқобили мушакҳо, мушакҳои қаткунанда ва мушакҳои росткунандаи буғумҳо амал мекунанд. ба ҳамдигар мувофиқат кардани кори мушакҳои қаткунанда ва росткунанда аз ҳаромағз сарчашма гирифта, ба навбат ба вуҷуд омадани ҷараёни ҳаракатҳо, ҳассосият ва боздориро имконпазир мегардонад. масалан, мушакҳои қаткунандаи даст дар натиҷаи ба ҳассосият омадани нейронҳои ҳаракати ҳаромағз кашиш мехӯранд. дар як вақт мушакҳои росткунанда суст мешаванд, ки ин ба боздории нейронҳои ҳаракат вобастагӣ дорад. мушакҳои қаткунандаи росткунандаи буғумҳо мумкин аст дар як вақт дар ҳолати сустӣ бошанд. чунончи мушакҳои дасте, ки ба қад озод партофта шудааст, суст мебошад. ҳангоми бардоштани бор ё машқ кардан, кашишхӯрии ҳар ду намуди мушакҳоро мушоҳида кардан мумкин аст. дар қисми косахонаи рӯй, дар косахонаи рӯи мо мушакҳои мимикӣ ва мушакҳои хоянда ҷойгиранд. яъне ки дар косахонаи рӯи мо мушакҳое ки мегӯянд мушакҳои мимикӣ ё ки мушакҳои имо ва ишора ва мушаке ки масалан мушаки хоянда ки масалан ҷоғи поёнро ба ҳаракат дароварда имконият медиҳад ки мо масалан ягон маҳсулоти ғизогиро бо дандонҳоямон реза карда фурӯ барем. дар мушакҳои масалан мушакҳои дасту пой ин мушакҳое дорад ки масалан мушакҳои қаткунанда, мушакҳои росткунанда, яъне ки дар ҳолате ки мо ҳатто рост меистем, дар он ҳолат ҳам мушакҳои мо дар як вазъи корианд, яъне ки онҳо кашиш хӯрда қомати моро чӣ кор мекунанд? Рост нигоҳ медоранд. мушакҳои скелетӣ аз бофтаҳои мушакии кундаланграх таркиб ёфтаанд. торҳои мушакии он ба намуди даста ҷамъшуда мебошанд. аз дохили торҳои мушакӣ риштаҳои борики сафедаҳо мегузаранд, ки қобилияти кӯтоҳшавӣ ва кашишхӯрии мушакҳоро ба амал меоранд. инчунин мушакҳои дил ба монанди мушакҳои скелет аз бофтаҳои мушакии кундаланграх иборатанд. ин нахҳо дар ҷойҳои муайян ба ҳам пайваст шуда имкон медиҳанд, ки мушакҳои дил тез кашиш хӯранд. инчунин барои ҳолати хуби мушакҳо бадани инсон ба миқдори зиёди сафеда ниёз дорад. бофтаи мушакӣ асосан ба ду гурӯҳ тақсим мешавад: бофтаи мушакии суфта ва бофтаи мушакии кундаланграх. мана дар ин ҷо мо бофтаи мушакии суфта ё ҳамворро мебинем. бофтаи мушакии суфта ин асосан дар узвҳои дохилӣ дида мешавад.
мисол дар меъда, рӯдаҳо, дар рагҳои хунгард, дар ноҳияҳои шошарав, инҳо ҳама бофтаи мушакӣ суфта доранд ки инҳо ғайриихтиёрианд, яъне ки аз тарафи системаи асаб идора карда мешаванд. Ва бофтаи мушакии дуюм ин бофтаи мушакии кундаланграх аст. бофтаи мушакии кундаланграх ин ба ду гурӯҳ тақсим мешавад: бофтаи мушакии кундаланграхи дил ва бофтаи мушакии кундаланграхи скелетӣ. Яъне ки кундаланграхи дил ин фақат дар дил вомехӯрад. Инҳо аз нахҳои ҷудо ҷудо иборат буда дар байнашон дискҳое ҳаст ки яъне ки ба якдигар бисёр як пайвастагии мустаҳкам ҳосил мекунанд. Ва бофтаи мушакии скелетӣ бошад, ин аз нахҳои рост иборат буда аз моддаҳои актин ва миозин иборатанд. чуноне ки мо дар инҷо мебинем, мана бинед, рахҳои кундалангӣ доранд ва як қисмаш сафед меояд, дигараш сурх. ҳамин сафедаш ин актин ҳаст ки миозин ду баробар аз актина ғафстар аст ва дар вақте ки беҳаракатии мушак ҳамин актин қариб ки ноаён аст. бофтаи мушакӣ асосан бофтаи мушакии скелетӣ асосан ино бофтаи мушакии чанд ихтиёрианд, дар ихтиёри худи ҳамон одаманд. мо хоҳем роҳ мегардем, меистем, қат мекунем, рост мекунем, яъне ки дар ихтиёри худи ҳамон одам мебошанд. бофтаҳои мушакии ихтиёрианд. мушакҳои ҳамвор мушакҳое мебошанд ки онҳо дар девораҳои узвҳои дохилӣ ва рагҳои хун пайваст ҳастанд. ин намуди мушакҳо фусишакл буда дарозияшон аз 0,02 ба 0,2 мм мерасад. дар маркази он ядрои байзашакл ҷой гирифта рах надорад. ин мушакҳо дар интиқоли маводҳои лозима аз қабили ғизо тавассути рӯдаҳо дар танзими фишори хун, тангшавӣ ва васеъшавӣ ва дигар ҳаракатҳои ғайриихтиёрии дохили бадан иштирок мекунанд. мушакҳои ҳамвор дар зери таъсири системаи вегетативии асаб қарор мегиранд. ин кашишҳои сусти якнавохт ки боиси хастагӣ намегарданд, барои дуруст назора кардани системаи асаб хос ҳастанд. кори нафаскашӣ, кори гурдаҳо, ғадудҳои арақҷудокунӣ, баъзе дигар ғадудҳои секретсияи дохилӣ ба тағйирот дучор меоянд. фаъолияти системаи дилу рагҳо ба дараҷаи зиёд тағйир меёбад. дар вақти кор дар организм хун аз нав тақсим мешавад. хун аз узвҳои дохилӣ ба мушакҳо ҷорӣ мешавад. дар мушакҳои осуда, яъне ки бекор, фақат хеле ками хун мавҷуд аст. яъне ки дар вақте ки дар аснои кор ҳамон хуне ки дар узвҳои дохилӣ қарор дошт, ҳамаш ба мушакҳо дохил мешавад ва рагҳои хунгард, капиллярҳои хунгарде ки дар мушакҳо ҳастанд, онҳо кушода шуда, яъне ки қисми зиёди хунро қабул карда кори мушакҳоро яъне метезонанд, яъне ки ба мушакҳо ғизо меоранд ва чизҳои нолозими онҳоро мебаранд ва дар натиҷа яъне ки нафаскашии одам тез мешавад, кори дили одам тез мешавад ва мубодилаи моддаҳо албатта тез ба амал меояд. ба ҳар кадом мушак рагҳои хунгард ва асаб ҳамроҳ шуда бо лифофаҳои бофтаи пайвасткунанда пӯшонида шудаанд. мушакҳои асосии бадани одам аз қисми пеш ва пушт иборат мебошанд. нақши системаи асаб дар танзими фаъолияти мушак хеле хос аст. мушакҳои бадани инсон дорои се хосияти мутаассиршавӣ, гузарондани эҳсосот ва кашишхӯрӣ мебошанд. дар онҳо торҳои асабҳои ҳиссиёт ва ҳаракат мавҷуданд. маълумот тавассути торҳои асаби ҳиссиёт аз рetsепторҳои пӯст, мушакҳо, пайҳо ва буғумҳо ба системаи марказии асаб ворид мегардад. инчунин иттилоъ ба воситаи нейронҳои ҳаракат аз ҳаромағз ба мушакҳо мегузарад ва дар натиҷа мушакҳо кашиш мехӯранд. ҳамин тавр кашишхӯрии мушакҳо дар организм ба таври рефлекторӣ анҷом меёбад. ба нейронҳои ҳаракати ҳаромағз хабарҳои мағзи сар, аз он ҷумла қисми нимкураҳои калон таъсир мерасонанд. ин ҳаракатро ғайриихтиёрӣ меноманд. мушакҳои кашишхӯрда
қисмҳои гуногуни баданро ба ҳаракат медароранд ва сабаби ҷойивазкунии организм ё нигоҳ доштани ҳолати муайяни он дар фазо мегарданд. вазифаҳои мушакҳои инсон нигоҳ доштани устухонҳои скелет ва мушакҳои скелет мебошанд, ки бо якдигар муттаҳид шудаанд ва дар якҷоягӣ системаи мушакҳои устухониро ташкил медиҳанд. ҳамаи ин ба афзоиши гормоналӣ вобаста аст, ки ба фаъолияти бадан таъсир мерасонад. системаи мушакҳо дар раванди нафаскашӣ, ҳазми хӯрок ва маводи гуногун, пешоб ва термогенез иштирок мекунанд. азбаски пурзӯр гаштани процессҳои оксидшавӣ ба ҳосил шудани миқдори зиёди гази карбонат якҷоя мегузарад. зуд аз организм берун партофта шудани он зарур шуда мемонад. дар вақти пурзӯр шудани вентилятсияи шушҳо, ки дар аснои иҷрои ягон кор мушоҳида мешавад, талаботи мушакҳоро бо оксиген таъмин мекунад ва аз организм дур кардани гази карбонат мумкин мегардад. дар ҳақиқат ҳавои шуш дар вақти кори мушакҳо хеле бо шиддат тоза мешавад, яъне ки вентилятсия бо шиддат ба амал меояд. миқдори хеле зиёди гази карбонат ба хун дохил шуда ба маркази нафаскашӣ таъсир мерасонанд ва боиси тағйир ёфтани кори он мегардад. дар натиҷа нафаскашӣ тез ва чуқур мешавад. ин пурзӯр гаштани нафаскашӣ боиси он мегардад, ки тозашавии ҳавои шушҳо дар оромӣ агар 7 литр дар як дақиқа бошад, дар аснои кор ба 60-70 литр мерасад. ҳангоми кори мушакҳо фаъолияти бисёр узвҳои организм, системаи онҳо тағйир меёбад. гардиши хун, кори дил тағйир меёбад. патологияи мушакҳо бо вайрон шудани қобилияти нигоҳ доштани ҳаракатҳо тавсиф карда мешавад. сабаби пайдоиши осебҳо метавонад ҷароҳатҳои гуногун аз қабили контузияи мушакҳо, кашишҳо, кандашавии нахи мушакҳо, ихтилоли танзими асаб ё гуморалӣ, тағйирот дар сатҳи ҳуҷайравӣ ва зерҳуҷайраҳо бошад. нуқсонҳо дар қисмати бачадон, рӯдаҳо, масона, асабҳо ва ғайра мушоҳида мешаванд. осеби умумии бадан дар натиҷаи зарба ё фишурдашавӣ ба амаломада ба талафоти назарраси фаъолияти мушакҳо оварда мерасонад. инчунин кандашавии мушакҳо хатарноктар буда, дар ин ҳолат баъзан амалиёти ҷарроҳӣ лозим меояд. яъне мушакҳо қобилияти хуби барқароршавӣ ва табобатро доранд. бемориҳое ки дар системаи ҳамин мушакҳо, як бемории маъмуле ки масалан бисёртар вомехӯрад, ин бемории миозит дида мешавад, ки ин бисёртар дар фасли тобистон ба амал меояд, яъне ки дар вақти фаъолият кардану ягон арақ кардан, вақте ки так пӯшак арақ мекунаду тар мешавад, ба бадан расида дар натиҷа ҳамон мушаки болоиро чӣ кор мекунад? ба илтиҳоб меорад ва дар натиҷа ҳаракат кардан ба кор даровардани ҳамон мушак бисёр дарди сахти ҷонкоҳро эҳсос мекунӣ, ки албатта ин табобатшаванда аст ва инро табобат мекунад. асосан бемориҳои мушакҳо ҳам чуноне ки мо гуфтем, инҳо бемориҳое мешаванд, ки бемориҳои яъне ки ирсӣ, яъне ки генҳои ҳамон одамҳо дорандаи ягон намуди бемориҳои ҳамин мушакӣ ҳастанд. бемориҳои модарзодӣ, яъне ки баъди таваллуд масалан як мушакҳое ҳастанд, ки фаъолият намекунанд. бемориҳои дистрофикӣ, яъне ки мушакҳо оҳиста оҳиста ҳамон аз ҳаракат мемонанд, фаъолиятшонро намекунанд. масалан аз ҳама хатарнокаш ин мушакҳои қафаси синаанд, ки вақте ки онҳо кашиш ки нахӯранд, яъне ки организми мо оксигенро ба дарун намекашад ва одам ба ҳалокат расиданаш мумкин ҳаст. бемориҳои илтиҳобӣ, дар натиҷаи масалан ягон илтиҳоб ба амал омадан, масалан анамин мушакҳои бадан ба ҳамин бемориҳо гирифтор мешавад, ки албатта инам яъне ки як ҳамон стафилококус, стрептокок ҳастанд, ки фаъолияти мушакҳоро вайрон карда ба бемориҳои масалан оҳиста оҳиста буғумдарду, артриту, артрозу дигарҳо оварда мерасонад. агар як мушак нофаъол гардад, ларзиш ва кашиши мушакҳои дигарро ба амал меорад.
сабаби онҳо метавонад хастагӣ ё норасоии витаминҳои Б ва дигар моддаҳои ғизоӣ, асосан магний, калсий ва калий бошад. Ларзиши мушакҳо ҳамчунин бо гипогликемия, яъне аз ҳад зиёд паст будани миқдори глюкоза дар хун ҳангоми бемории диабети қанд бошад. карахтии дасту пойҳо ва дарди мушакҳои онҳо аксар вақт дар натиҷаи нишастани нодуруст ба вуҷуд меояд. маҳз ҳамин чиз ба дарди мушакҳои пуш сабаби асосӣ шуда метавонад. дарди зуд дар мавзеи дил аз қабили дарди мушакҳо ва риштаҳои мушакҳо ба шумор меравад. беҳтарин давои чунин дард машғул шудан ба машқҳои ҷисмонӣ мебошад, ки ҳадаф аз он тақвият ва такмил додани гурӯҳҳои мушакҳо аст. агар карахтии дасту пойҳо бо дигар аломатҳо аз қабили тангии нафас, дарди устухони қафаси сина, сустии суханронӣ, дарди сар, аз даст додани як қисми мушакҳои бадан ва назорат накардани сутунмуҳра ба амал ояд, дарҳол ба ёрии таъҷилӣ муроҷиат кардан лозим аст. зеро ин аломатҳо метавонанд ба сактаи дил, инчунин инсулт ё дигар ҳолатҳои ҷиддии тиббие, ки ба ҳаёти бемор таҳдид мекунанд, оварда расонад.